салом, ҳамин ҳоло қарор дорем дар назди фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ва қарор аст чанде пас Сомон Маҳмадбеков ҷудокори номдори тоҷик ки дар шаҳри Хуанчжоуи Чин дар бозиҳои осиёӣ соҳиби медали тилло гашт, вориди Душанбе шавад. Сомон Маҳмадбеков дар вазни то 81 килограмм бар рақиби худ аз Кореяи Ҷанубӣ Ли Чунхван пирӯз шуд. Бояд гуфт ки ин аввалин медали тиллои Тоҷикистон дар бозиҳои осиёӣ дар риштаи ҷудо аст.